алайкум, хамватони азиз. Ноҳияи Спитамин диҳаи Фармонқурғон мебошад. Дамаси 2004 чанг зада хо рафтааст. Барои дамас мегирам гуфтаги одама марҳамат. 35,000 гуфсодай. Соҳиби хона дар Россия, кадом ки дар кор бошад, мана гирифтан мегиред, алоқа мегироед. Мана дамас истодааст, утилизатсия доранд. Соли гузашта августанда ин техосмотр тамом шудагӣ. Барои бародару ман марҳамат. Як тавошанда сидина набудааст. Байнашанда сидина доштаам хо мерафтааст. Нигоҳ накарде чанг зада хо рафтааст. Чанд хо мерафтааст. Пеша нишон метиҳам дурне пешаш. Салона действительно чанг зада нигоҳ накарде дамаста мана. Действительно мебинед чанг зада хо рафтааст. Барои як муайкат мекунем, баъд нормал каркадан мегирем. Ягон марш нестайна. Чанг зади чи меан? Хай накуни чанг меша меистад. Инҷа мотораш нишон дидам. Мотораш мана бинед. Мана инҷа тишкашем ягон ҷое мана кирин хурдагӣ не, ягон ҷое ҳамаш чотки. Мана корейский будааст. Соли бароишаш 2004. Действительно дамас хай накардагӣ действительно истодааст. Худашам гирифта 1 сол хай кардагӣ, а вагон гирифтааст ина. 1 сол 1.5 сол хай кардагӣ, баъд хо рафтааст. Мана дамаси действительно мана мешавед чотки. Ин тарафашам бинед чоткам бошам. Таги поликои нишон дидам. Действительно дамасчо мана нормалне. Ҳамватон азиз, ягон ҷой ҳоли вай шудагӣ не. Чотки дамасча. Барои харидор боштан, конкретни харидор боштан мана як номера мемонам. Ҳаминда занг задаам мегиред. Скоростаст мана документош истодааст. Ноҳияи Спитамин диҳаи Фармонқурғон. Марҳамат ҳамватони азиз. Дамасча гирифтан мегиред. Дамас барои соҳибаша ждат кардан истодааст. Марҳамат. Пешаш нишон диҳам гон, таги девор будааст, калиташ дурни хона гуфт. Нишон дода натонистам. Марҳамат ҳамватони азиз, кадом ки дамас дар кор бошад, Мегафон, компания Мегафон 90 161 49 10. Такрор мекунем номероя 90 161 49 10. Марҳамат. Барои дамас мегирам гуфтаги одамо мана дамаси газ қатъи буда, тим боле дамаси конкретно ростакак истодааст. Мана ягон ҷо вайш нест. Действительно дамаси конкретне буда. Мана кадом ки дар кор бошад омада мебиранд. Дамаса маъқул бошад. Мана 35,000 гуфсодай. Амин вайба бо савдо мешавад гуфсодай соҳиби хонаш. Нест соҳиби хона бош одамоҳай, амин одамо қатъи вай кадан мегиред. 35,000 дамас гуфсодай бо савдо мешавад. Марҳамат. 90 161 49 10. Дамаси корейский 2004. Марҳамат ҳамватони азиз.